салом алейкум. рӯзи ҳамагӣ ба хайр боша. 6 ҷойи кор ҳастае ки мехоҳам пешниҳодаш кунам. якуми программистие. як компанияе ҳастае ки муътабарай, эҳтиёҷ ба программист дорам ба забони PHP боша, фронтенда дар корай. таҷрубаи кори на камтар аз 2 сол бояд боша ва кор дар дохили Туркия мешавад, Истанбулда. барои маълумот метавонӣ ки ба ин электрони почта анкетата равон кунӣ ва кор ҳам маоши хуб дора, ҳам ҷойи кори хуб аст. кори дигари дар текстилхона. як текстилхона аст дар Истанбул ки ҳафтаина 2300 мета барои касое ки мошина қати кор карда битонанд. дарсдӯзию дигар чизое ки ҳамон худи мошина қати кор мекунӣ. ана ба курси доллари имрӯза 17 агар бигирем тақрибан $134 дар ҳафташ метавон рӯзои якшанбе ҷавоб. бо касое ки агар утуккунӣ метавонанд ба утук мегиранд курта ҷинҷа ё ки ҳам чизои медухтагишон ҷинҷа ҳамро бояд утук кунӣ, таҳкунӣ, рост кунӣ. ҳамиёро касое ки мекунад 1900 дар ҳафташон метанаш тақрибан $111 мешавад. касое ки пакеткуну дигар чизо кор карданд 1300 дар ҳафташ меташонанд рӯзои якшанбе ҷавоб. барои касое ки мехоҳанд дар ин кор хона даромада кор бикунанд ба ин рақамҳо метавонанд ки занг бизананд. ресторани дар Беликдузу кассир дар кор шунай. касое ки дар ҳамон территорияи Беликдузу мешинанд метавонанд ки ба ин рақамҳо занг бизананд, ба кассирӣ қабулшон мекунанд. бартарият ба касое дода мешавад ки дар ҳамон территория зиндагӣ бикунанд, ба қарибиҳои ҳам Беликдузуда. касое ки охранник шиданиянд, як ширкати борбарӣ ҳастае ки эҳтиёҷ ба коргар доранд, ҳамон касе ки чӣ боша охранникӣ кунад. забони туркиро бояд хуб бидонад, ҷои хобуш метаҳанд, чикор мекунад, бояд ҷавони безан боша. маоши хубшонам метаҳанд. барои касое ки мехоҳанд ба ин кор худшона пешниҳод кунанд, ба ин рақамҳо занг бизананд. дар Байрампаша дар як тесттайёрхона кассир дар кора ки касе ки забони туркиро бидонад. барои тамос ба ин рақамҳо метавонем ки занг бизанем. дар як мевафурӯшӣ эҳтиёҷ ба чӣ доранд, ба фурӯшанда доранд ки дар мантиқаи Беликдузу ҳастанд. касое ки мехоҳанд ки дар ин соки мевафурӯшӣ коргар бошавад, ба ин рақамҳо метавонанд ки занг бизананд. зиндаву саломат бошед.